ассалом ба бонувони тоҷик ва апаву хоҳарони азиз, занҳои хонашин, шуморо ба кор даъват мекунам. Кор аз хона набаромада ба воситаи телефонии дастии онлайни Фаберлик мебошад. Ман оиладор, соҳиби сето фарзанд, айни замон хонашин, коригари компанияи Фаберлик мебошам. Ҳамаи шумо бонувони азизро дар ҳамин компания ба кор даъват мекунам. Мо берун намебароем, борфурӯшӣ намекунем. ин чизе ки шумо фикр мекунед тамоман дигар аст. Шумо дар хона нишаста ба воситаи телефонии дастӣ дар компанияи давлатӣ кор карда маоши қонунӣ мегиред. Марҳамат, шумо низ нависед. Номерҳои ман дар рӯи экран гузошта шудааст. чӣ нофаҳмо бошад бо хубтар карда мефаҳмонам. дар куҷо буданатон муҳим нест. хоҳ дар Россия, хоҳ дар Тоҷикистон, хоҳ дар дигар давлатҳо. Дар мо регистратсия бепул, дарс омӯзиш бепул, кӯмак ҳам мекунам. тарзу усули корро меомӯзонам. шумо ҳаракат кунед. ман тонистам, шумо ҳам метонед. марҳамат, нависед. салому алайкум дӯстони азиз, салом ба ҳамаи шумо бародарои азиз. Инамҷа як бародари тоҷик хона гирифтагӣ буд, ҳашаркунӣ омадем, як гирди ванаша тоза кардем. ин ҳамин бародармон ҳоли ака повур надошта, повура заказ кардем, пол нирос омадаги инамҷа оша сар када. ина яби ҳар як камарет чени са чим чи дига будай ку? Чени кафи мега. Ача хели холи хиндиски кардем худмо. ина повур акай Фаридун ҳол нирос нараслабонеда. Поври нашинаиши. али ош ҳама хирем баъд мегем ки чӣ хелаем. Зинда бошен. Худо нигаҳбонтон бошен. Ош булақ кадисавли. ина касе кор кунӣ, марҳамат биёин кор мекунем. ҳама каса инҷа алаф медорем. Рӯзи кори чанд? Папичко бисёр маша баракат. Биёед. ин ҳасти бошад чӣ мешавад? Ош як ба як. Ош як ба як? Бегӯш мегӣ. Бегӯш? Ман мегӯям ки гӯш надорад. ина ҳол нирос Фаридун ош кадеса, намедонем ош чӣ хел меояд. Оши самаркандский чиста бунавша. Оши Навша самарқанд мешавад чиста. чотки мешавад. ай мебинем. хай мехрем баъд баҳоша метавем. чӣ гуфтӣ? акай Мунир? ҳамин ака мега оши як ба як кадеса. рост мегам? Як ба як, се ба як карочи. ай Як чӣ мебинем. мешавад?